Абдуҷаббор! Абдуҷаббор! Лабай! Аз биёр аз хонама! Биёин, биёин. Аслан раис, биёин, биёин. Салом, салом. Чӣ сози? Не, раис. Кани Абдуҷаббор? Ҳамҷадан раис. Гӯш кун, омадагӣ ҳамиҷа ё шаҳр рафтагӣ? Не, омадагиана намедонам дар куҷо. Гӯш кун. Навхона, навхона, навхона гуфта рӯи хотири худат се мавсим ҳавоя ман ҳаминҷо ва дар Россия, ҳаминҷо ва дар Россия гуфта як тарафа кардам. Ҳамин охирон мавсим агар ки рафта хизмати ватан модара агар накунанд, бовар кун ки ман дига намебахшам. Худо фаҳмон ки хизмата бояд кунад вай. Майлаш, майлаш, раис. Ман ҳозир бинам худам гап зам, намешавад фаҳмон вай ба. Майлаш. Агар наиша ман ба хафа мешавам. Раис, Ман хафаам карда метавонам бо. Ман фаҳмидам, раис, ман мерасам ҳатман. Биёин, раис, хона биёин охи. Не, ман гуфтам ки хизмат карда ки омад, баъд ма омада баъд тӯй мекунем. Ба муборак бодӣ мешуд, вай ин мешуд, ин мешуд, вай мешуд. Ҳала чап! Инҷа биё! Инҷа биё! Лабай раис. Бес ҳам бес ҷода, бес ман гап дорам. Бес ҳам ҷода. Истодагӣ ина раис. Исто, ҷо раис, раис. Ман ина нестам охи. Салом алейкум. Чӣ вай нағз тенҷи сози саломатӣ. Тайёр мету? Ки? Ман хизмат? Ман хизмат намерам, ман ҳуҷҷат дорам. Ҳуҷҷат раис. Чӣ ҳуҷҷат? Ина. Нигоҳ кунед. Ина чанд бор рафтам ҳуҷҷат мегирам. Ин ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ман дар кор хизмат мекунӣ ту. Чӣ хизмат мекунӣ ту? Чӣ ман хизмат мекунам? Чӣ ки ман туро ҳар мавсима дубора номата мерасам, бо дар ҳамин қишлоқи ту. Дорӣ чӣ камбудӣ дорӣ? Раис охи, ман нигоҳ Ман фаҳмидам нигоҳ камбудӣ дорӣ. Камбудӣ та гӯ. Ина наш гӯш кун. Ҳей, наму кӯҳ дидӣ? Хуб. Дидӣ ҳаму кӯҳ? Дидӣ раис? Дарахт дидӣ, дарахти калона. Дидӣ ҳам дарахт? Дидам, дидам. Дар пеши ҳаму дарахт як дарахти майда дидӣ, навдош кашо. Дар нуки ҳавоя гунҷишка дидӣ? Хуб, дидам, дидам. Дидӣ ҳавоя? Дида шудам. Дидӣ ҳавоя? Э раис, ан ҳавоя ку ман намебинам. Намебинӣ?